субҳи яке аз рӯзҳои истироҳатии тобистон мо дар маркази шаҳри Душанбе бо як гурӯҳ сайёҳон аз дохилу хориҷи кишвар ҷамъ омадем, то сайёҳати навбатии худро дар доираи барномаи сайёҳии варзишӣ оғоз намоем. ин навбат масири мо ба сӯи кӯлҳои зебои Аловуддин воқеъ дар ноҳияи Айнии вилояти Суғд равона хоҳад шуд. барномаи мо дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии ватанӣ Амиртур ташкил гардида моро сафари пур аз таассурот ва манзараҳои дилраво интизор аст. мо бо 3 адад микроавтобус аз шаҳри Душанбе ба роҳ баромадем ва пас аз тай кардани бештар аз 113 километр роҳ ба минтақаи сарводаи ноҳияи Айнӣ расидем. аммо сайёҳати мо дар ин ҷо ба поён нарасид. аз ин ҷо мо бо якчанд адад нақлиёти ҳамаҷогард ки махсус барои роҳҳои ноҳамвори кӯҳӣ пешбинӣ шуданд, бояд 32 километри дигарро тай намоем. роҳи пешурӯи мо тӯлонӣ ва пурпечутоб аст, аммо пур аз зебоиҳои табиати кӯҳистони Тоҷикистон. таври маълум аст, барномаи мо ҳамеша дар ҷустуҷӯи мавзеъҳои дилрабои сайёҳӣ меҳан мебошад ва имрӯз мо шуморо ба як сайёҳати пур аз ҳаяҷон ва манзараҳои нотакрор хоҳем бурд. манзараҳои атроф, ки аз ин ҷо ба кӯҳҳои баланди Фон кушода мешаванд, хеле зебо ва дилнишинанд. аз дур қуллаҳои барфпӯши Чимтарға ва кӯҳҳои Чапдараю Аловуддин ба назар мерасиданд, ки бо як дидан қалби ҳар як нафари моро бо шаҳомати қуллаи сабсафеди худ мафтун мекарданд. биандагони азиз, инак баъд аз 5 соати роҳкӣ шудан аз шаҳри Душанбе мо расидем ба нуқтаи оғози хатсайри имрӯзаи пиёдагардии худ ба кӯли Аловуддин. айни ҳол мо дар баландии бештар аз 2600 метр аз сатҳи бар қарор дорем ва ҳоло бошад моро зарур аст ки пиёда равем. моро ҳамроҳ бошед. роҳи мо аз ин ҷо ба масофаи 2 километр ба боло ба сӯи пойгоҳи кӯли Аловуддин идома ёфт. чун рӯзҳои истироҳат буд, шумораи сайёҳон ва меҳмонони ин минтақа хеле зиёданд ва аксарият мисли мо барои шабро канори кӯли Аловуддин гузаронидан омаданд. аз ин рӯ лавозимот зиёд асту вазнин. пас аз 1 соати роҳгардии пиёда мо ниҳоят ба кӯли Аловуддин расидем, яке аз зеботарин кӯлҳои воқеъ дар қалби кӯҳҳои Фон. тамошобиёни азиз, ҳоло мо дар кӯли аввали силсилаи кӯлҳои зебоманзару дилфиреби Аловуддин, ки дар қалби кӯҳҳои Фони ҷумҳурии Тоҷикистон ноҳияи Айнӣ қарор дорад, омадем, расидем ва нуқтаи аввали хатсайри пиёдагардии мо низ изгоҳаш ана ҳамин ҷо мебошад. бубинед, ки манзараҳои ин кӯл дар миёни кӯҳҳои сарбаафлоки кӯҳҳои Фон хеле ҳам зебову назаррабо аст ва дили ҳар як сайёҳе ки ба ин ҷо меояд тасхир мекунад ва албатта ки мафтуну шайдои ин зебоии диёри Тоҷикистон мешавад. оби шаффофу зулоли кӯл, ки акси кӯҳҳои бузург ва осмони кабудро дар худ инъикос мекард, манзараи воқеан афсонавиро ба вуҷуд меовард. дар атрофи кӯл даштҳои сарсабз,
арчаҳои кӯҳӣ ва сангрезаҳои азим ба чашм мерасиданд, ки ба ин макон зебоии хосае зам мекард. ногуфта намонад, ки барои ҳар як сайёҳе, ки ба сайёҳати варзишӣ машғул мешавад, албатта маҳорату малакаи рост кардани хаймаҳои сайёҳӣ низ зарур аст ва ҳоло мебинем, ки ҳамроҳони мо чӣ гуна аз удаи ин кор мебароянд. меравем. хайма задан дар сайёҳатҳои кӯҳӣ яке аз малакаҳои муҳим барои ҳар як сайёҳ аст. хайма на танҳо паноҳгоҳи шумо дар муқобили боду борон ва сардии кӯҳистон мебошад, балки он инчунин барои истироҳати бехатар ва бароҳат мусоидат мекунад. интихоби хаймаи сабук, мустаҳкам ва ба шароити кӯҳӣ мувофиқ барои сайёҳат хеле муҳим аст. хаймаҳои сайёҳӣ одатан аз маводҳои тобовар ба об ва шамол сохта шуда, насб карданашон осон аст. дар чунин сайёҳатҳо донистани тарзи дурусти рост кардани хайма ва интихоби ҷои муносиб барои он метавонад сайёҳати шуморо бехатар ва хотирмон гардонад. мо дар ин ҷо бо як нафар сайёҳ аз ҷумҳурии Ӯзбекистон, ки таҷрибаи зиёди кӯҳию кӯҳнавардӣ дорад, ҳамсуҳбат шудем. Палатки очень разнообразные, они разделяются по целям. В зависимости от того, какие цели вы преследуете, где вы хотите ночевать. Есть палатки вот однослойные, они именно под летние месяцы, там, где нет дождя, где вы заранее знаете, что дождя не будет. И это на 1-2 дня, это палатки выходного дня называется. Есть палатки двухслойные. Вот они подразделяются на низкогорье, среднегорье и высокогорье. Высокогорные палатки, они должны быть ветроустойчивые, морозоустойчивые, и в них должно быть тепло. То есть они должны быть маленькие, низенькие, с юбочкой, чтобы не задувал ветер, чтобы высотнику, альпинисту было комфортно. Здесь вот представлены вот разнообразные виды палаток, например. Вот одноместная палатка North Face, она однослойная. Вот эти палатки двухслойные, но на ветер они не годятся, они складываются. То есть на большом ветру вот это не сложится, а вот эти вот палатки, они будут на ветру складываться. Поэтому лучше всего все-таки на ветер вот такая. А также вон представлена Салева, вот палаточка одноместная. С ней в основном ходят велосипедисты. Вот зелененькая. Там в основном с ней почему велосипедисты? Потому что она устойчивая, легко ставится. Один человек может ее легко поставить. Правда, тут немножко запутались ребята, не знали, как ее поставить. Но я показала, как ее... Она ставится реально легко. Здесь я не впервые. Здесь я уже, я даже посчитать не могу который раз. Но я готова приезжать сюда снова и снова и привозить сюда новых людей, чтобы люди посмотрели на эту неописуемую красоту. Я стараюсь сделать красивые фотографии, я показываю людям, и они интересуются этим. Сейчас вот я привезла сюда группу, чтобы они тоже полюбовались на то, что видела я. Кульколонские озера, это перевал Чемтарга, это вершина Чемтарга. Также я здесь занималась альпинизмом. Я была на вершине Алаудин. Мы ходили туда 4-ку Б, пик Северный. Он около 4000 метров. Алаудинский пик выше 4000. И вот пик Марии, где я была, 4960 метров. Высота Чемтарги выше 5490 с чем-то. Это самый высокий пик вот этого района, и мы ночевали под этим пиком на высоте 4500 метров. Планы у нас посетить озеро Искандеркуль, желательно пешочком. То есть вот прям вот отсюда, через перевал Казнок. Отсюда до Искандеркуля 30 километров. Вполне можно как бы и за один день, но я не люблю бегать, мне нравится останавливаться, ночевать, смотреть, снимать звезды, рассветы, закаты. Обязательно рекомендую посетить это место, потому что это место силы. То есть здесь вы подпитаетесь силой, вы подпитаетесь энергией. Один день здесь – это
неделя бодрости внизу. И здесь вот у меня сейчас подруга по Памирскому тракту проехала. Просто в восторге от таджиков, от их гостеприимства, от их доброжелательности, потому что ей всегда помогали на дороге, поддерживали, даже подвозили и помогали ремонтировать велосипед. То есть мы просто в восторге от вашей страны. кӯлҳои аловуддин ки дар баландии бештар аз 2700 метр аз сатҳи баҳр ҷойгиранд бо оби шаффоф ва манзараҳои афсонавии худ миёни сайёҳон шӯҳрати ҷаҳонӣ доранд. ин кӯлҳо дар қалби кӯҳҳои фон дар байни қуллаҳои сарбафалак кашида воқеанд. табиати ин минтақа бо чаманистони сарсабз, арчаҳои кӯҳӣ ва дарёчаҳои хурӯшон хеле бой аст. кӯлҳои аловуддин на танҳо бо зебоии худ, балки бо фазои ором ва муҳити тоза низ сайёҳонро мафтун мекунанд. ин мавзеъ барои онҳое ки мехоҳанд аз шебу фарози шаҳр дур шуда дар оғӯши табиат истироҳат кунад, интихоби беҳтарин аст. It's actually my first time coming to Tajikistan. I came first time. ин бори сеюм аст ки ба Тоҷикистон меоям. барои саёҳат якум маротиба соли 2019 омада будам ва пас аз ин бори дуюм соли 2022. ман хеле хурсандам ки дар ин ҷо қарор дорам. имрӯз мо то ба кӯл тавассути ҷибҳо аз миёни кӯҳҳо гузашта омадем. ба кӯҳ баромадан ҳарчанд хавфнок бошад ҳам, лек хотирмону ҷолиб аст. ҳайронам ки чаро аврупоиҳо ба Тоҷикистон камтар меоянд. ҳолон ки агар ба ин ҷо оянд, ин барояшон як кашфиёти нав хоҳад буд. айни ҳол мо аз дарёву кӯлҳои мусаффои кабуд дидан кардем ки хеле зебо аст. ман дар ин ҷо бо одамони гуногун шинос шудам ки аз ин хеле хурсандам. ният дорем ки шаб дар ин ҷо бимонем. аз давлатҳои Осиёи марказӣ Тоҷикистон аввалин кишварест ки ба он ташриф овардам. оби кӯл хеле сард, лек обозӣ дар он ҳаловатбахш аст. ҳарчанд муддати тӯлонӣ обозӣ карданро дӯст дорам ҳам, дар ин оби сарди кӯл обозии кӯтоҳ доштам. барои сайёҳоне ки ба ин ҷо меоянд, тавсия медиҳам ки 1-2 рӯз дар Душанбе бимонанд ва баъдан аз кӯҳҳо, аз кӯлҳо ва аз дарёҳои ин макон дидан кунанд ба мисли кӯлҳои Аловуддин. ман инак метавонам бо як ҷаҳон таассуроти хубу ҷолибу хотирмон ба ватан баргардам. Hopefully one day I can bring more French people here and we can spread the world and have more tourism here. сайёҳати мо ба кӯлҳои Аловуддин нисбатан осон ва барои нафарони сину соли гуногун дастрас аст. ин хатсайр барои сайёҳатҳои оилавӣ низ хеле мувофиқ мебошад, зеро роҳи он начандон душвор буда имкон медиҳад ки ҳам калонсолон ва ҳам кӯдакон аз зебоиҳои табиат баҳра баранд. барои онҳое ки бори аввал ба чунин сайёҳатҳо мебароянд, ин хатсайр таҷрибаи хубе барои ошноӣ бо ганҷинаҳои табиӣ диёр хоҳад буд. Меня зовут Назирова Петимат Аладдиновна. Кстати, Аладдиновна, совпадение вообще супер. Да, вот мы первый раз сюда приехали с мужем. Живем мы в Москве. Вот. Приехали на юбилей к свекру. И очень были рады такому подарку. Это нам мужа брат подарил такой подарок. Вот приехать сюда, на эти озера. Очень здорово, нам очень понравилось. Подниматься, конечно, было тяжеловато, но оно того стоило. Мы в восторге. Эмоции переполняют, конечно. Мы на Маковых полях были, тоже с Амиртуром ездили. Потом мы были Искандер-Куль, еще там были. Полный вывод мы, конечно, не можем сказать. Так что мы прогуляемся, и еще дальше видно будет. Здравствуйте, меня зовут Назиров Якуб Джонзакирович. Я уроженец Таджикистана, но так получилось, что живу в Москве уже больше 20 лет. Супруга приехала в Таджикистан на юбилей моего отца. Вот, как супруга объяснила, брат подарил эту поездку. Если честно, я в восторге. Да, восхождение было немного затруднительным за счет того, что, наверное, физические нагрузки тяжеловато даются. Но оно того стоит.
вид вот этот прекрасные горы. Я вспомнил детство, и я не жалею ни на секунду, что я приехал сюда. Так что спасибо Амиртуру за эту поездку, которую организовали они, и спасибо природе моей родины, что она может удивить еще, оказывается, меня. В 40 с лишним лет я удивлен, просто удивлен. Если есть турист, который любит активный отдых, который, значит, красоту, природу, горы, все вместе, эмоцию, гамму впечатлений, очень рекомендую, чтобы они приехали сюда, они получат все вместе. Экстрим тоже будет там же, так что все будет хорошо. Советуем, очень даже советуем. бегоҳ пас аз хӯроки шом аҳли сайёҳон гирди гулхани афрӯхта ҷамъ омада бо суҳбату сурудхонӣ вақти худро хуш гузарониданд. садои хурӯшони дарёча ва шамоли сабуки кӯҳистон фазои хосаеро эҷод мекард, ки ҳар як иштирокчиро ба суҳбатҳои гарму самимӣ водор месохт. мо дар ин лаҳзаҳо бо ҳамсафаронамон бештар ошно шуда таъссуроти худро аз роҳ ва манзараҳои дидашуда мубодила намудем. гулхан ки дар зери осмони пурситораи кӯҳистон аланга мезад, ба ин шаб ҳусни дигаре зан мекард. субҳи рӯзи дигар мувофиқи нақша мо ба кӯли пиёла ки дар масофаи 2 километр болотар аз кӯли аловуддин воқеъ аст роҳ пеш гирифтем. роҳи мо аз миёни кӯҳҳои бузурги чапдара идома ёфт, ки бо сангрезаҳои азим ва манзараҳои сабзпӯши худ машҳур мебошад. табиати ин минтақа хеле салқин буда оби фаровон дорад. дарёчаҳое ки аз кӯли пиёла манша мегиранд бо хурӯши худ ба гӯш хушоянд буданд. арчаҳои кӯҳӣ ки дар атрофи роҳ миёни сангҳо мероянд ба ин макон ҷолибияти дигар мебахшад. пас аз қариб 2 соати роҳгардӣ ва баромадан ба теппаҳои навбатӣ мо ниҳоят ба кӯли пиёла расидем. ин кӯл нисбатан хурд, вале ҳамоно бо оби мусаффо ва акси кӯҳҳои атроф дар он ба мисли оинаи булурин ва нуқрафон ба назар мерасед. манзараи ин ҷо низ мисли кӯли аловуддин қалби ҳар як сайёҳро тасхир мекунад. мо дар ин ҷо танаффуси кӯтоҳе карда аз тамошои зебоиҳои табиат лаззат бурдем ва чанд расми хотиравӣ гирифтем. биандагони азиз, ҳоло боз бо тай кардани 2 километр роҳи дигар расидем ба кӯли пиёла, яке аз силсилаи кӯлҳои аловуддин дар минтақаи ноҳияи айнии ҷумҳурии тоҷикистон ва айни ҳол қарор дорем дар баландии қариб 3000 метр аз сатҳи баҳр. вақте ки ба ин ҷо омада расидем, ҳанӯз ин ҷо соя буд, офтоб намерасид ва кӯл ҳам рангаш дигар буд. ҳоло бошад бо расидани нурҳои офтоб ба кӯл рангаш тағйир ёфтааст ва бубинед ки чӣ қадар оби кӯл софу мусаффо мебошад, ки ҳатто сангҳои умқи онро ҳам дидан имкон дорад.
кӯлҳои аловуддин садсолаҳост ки таваҷҷӯҳи ҷаҳонгардони оламро ба худ ҷалб карданд. ин кӯлҳо ки ҳанӯз дар асри 19 аз ҷониби олимону сайёҳон кашф шуданд, бо зебоии худ дар муҳити кӯҳистони нотакрорашон дар саросари ҷаҳон машҳур мебошанд. таърихи ин кӯлҳо бо номи кӯлҳои атроф аз қабили чимтарға, баландиаш аз сатҳи бар 5489 метр, чапдара 5042 метр, политехник 4241 метр, адамташ 4579 метр, ғарбӣ 4027 метр, аловуддин 4134 метр ва энергия 5120 метр пайванди зич дорад. ин қуллаҳо бо барфҳои доимии худ ва қуллаҳои бузургу баландашон ҳар сол ҳазорҳо кӯҳнавардон ва сайёҳонро ба ин минтақа ҷалб мекунанд. кӯлҳои аловуддин на танҳо бо оби шаффоф, балки бо таърихи геологии худ низ ҷолибанд, зеро онҳо дар натиҷаи фурӯрезии кӯҳҳо ва обшавии пиряхҳо ҳазорҳо сол пеш ба вуҷуд омадаанд. Я уже бывала в Таджикистане, но в основном это разные природные места тоже были. Я была на Искандар-Куле, на Моргузорских озерах тоже была. И вот здесь, на Алаудинских озерах, я тоже в первый раз. И вот что я заметила, вот у вас горы очень величественные, они такие огромные, и вообще такое неизгладимое впечатление оставляет. И поэтому я, в принципе, всегда стараюсь какие-то новые места в Таджикистане посетить. Мне очень нравится. И вот эти вот озера вообще, что они такие прозрачные, вот эти горные, и вода очень вкусная здесь. Так что я под большим впечатлением и надеюсь, что еще раз приеду в Таджикистан. Я вот слышала про Куликолонские озера, тоже слышала. Ну и, наверное, тоже к вам в столицу приехать, в Душанбе. Я была один раз, но это было очень быстро, и я как бы ничего не запомнила. А вот так вот, серьезно посетить, в принципе, тоже есть планы. Люди здесь очень открытые, дружелюбные, тоже очень понравилось. Культура, мне нравятся вот ваши песни. Это вот больше вот современные песни, они такие заводные, и вот под них всегда хочется танцевать. И я тоже заметила, что у вас люди тоже любят танцевать. ҳарчанд оби кӯли пиёла то андозаи хунук буд, шавқу шӯри сайёҳони мо боло гирифт ва ба об ҷаҳиданд. оббозӣ дар оби хунуки кӯлҳои баландкӯҳӣ на танҳо як таҷрибаи ҳаяҷонбахш, балки барои саломатӣ низ фоидаовар аст. оби хунук метавонад гардиши хунро беҳтар карда, мушакҳоро мустаҳкам созад ва ба системаи асаб таъсири мусбат расонад. албатта чунин оббозӣ дар фасли тобистон бояд бо эҳтиёт ва дар ҳузури роҳбаладон анҷом дода шавад, то хатарҳои эҳтимолӣ пешгирӣ гарданд. пас аз оббозӣ мо бо суҳбатҳои гарму самимӣ ва тамошои дигар зебоиҳои пинҳонмондаи табиат ба пойгоҳи худ баргаштем. ҳифзи табиати кӯлҳои аловуддин ва кӯҳҳои атрофи он яке аз вазифаҳои муҳими сайёҳон ва мақомоти маҳаллӣ аст. ин минтақа бо муҳити тоза ва табиати нотакрораш яке аз ганҷинаҳои Тоҷикистон ба шумор меравад. барои нигоҳ доштани ин зебоӣ зарур аст ки сайёҳон қоидаҳои экологӣ аз қабили напартофтани партоб, набуридани ҷангалзор, истифодаи дурусти гулхан ва эҳтиром ба табиатро риоя кунанд. фароҳам овардани шароити беҳтар монанди роҳҳои муносиб, ҷойҳои махсуси хаймазанӣ ва нуқтаҳои хизматрасонию иттилоотӣ барои сайёҳон метавонад ба рушди минбаъдаи сайёҳии ин минтақа мусоидат кунад. пас аз нисфирӯзӣ ҳайати сайёҳон хаймаҳоро ғундошта лавозимоти худро ҷамъ карданд ва аз кӯли аловуддин ба майдончаи пойгоҳи вертикал баргаштанд. ҳамин тавр зебоиҳои афсонавии силсилакӯлҳои аловуддин ки бо оби мусаффо, кӯҳҳои барфпӯш ва даштҳои сарсабзашон машҳуранд, дар дили ҳар як иштирокчии сайёҳат хотираҳои фаромӯшнашуданӣ гузоштанд.
кашф, тарғиб ва муаррифии ин мавзеъҳои нотакрор, инчунин беҳтарсозии шароит барои сайёҳон муҳимтарин шарти рушди сайёҳии варзишӣ дар Тоҷикистон аст. ин сайёҳат на танҳо ба мо имкон дод ки аз табиати биҳиштосои кӯлҳои Аловуддин баҳра барем, балки бо хотираҳои нав ва лаҳзаҳои хотирмони ҳаёт баргардем. сайёҳати мо бо бозгашт ба назди нақлиётҳои ҳамаҷогард, ки дирӯз моро ба ин ҷо оварда буданд ва аз он ҷо ба шаҳри Душанбе анҷом ёфт. мо умедворем ки тавассути ин барнома шумо низ барои сайёҳат ба чунин ганҷинаҳои табиии Тоҷикистон ҳавасманд ва илҳом гирифтед. то дидори навбатӣ дар барномаи сайёҳии варзишӣ.